Check the mic and make sure it sound right. духтари тоҷик Дина Саева яке аз маъшҳуртарин блогерои Инстаграму ТикТок ҳастае, ки аудиторияи хеле калони якчанд миллионаи ӯ сабаби контрактҳои ӯ бо чунин ширкатҳои гигант мешавад ба монанди Кока-Кола ва Dolce & Gabbana ва миллионҳо рубл даромади моҳона. Ҳамада салом бародаро, хуш омадем ба канали Эсим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Бале, дар бораи Мадина Басаева, яъне ки Дина Саева, и ҳамун Мадина Басаева ҳастае. Дар бораи конфликти ӯ бо блогерои тоҷик, дар бораи ки чӣ хел ӯ бо китоби Қуръон сурудхон сарилиш, чӣ конфликтое ки будак, ҳамаеро ман фикр мекунем ки шумо аллакай медонен. Айгиҷа метунед шумо. Дар бораи дубора гап здан дар кор нестае. Ҳоло боша мо дар бораи ҳаму фактоиш гап мезанем, ки ин фактҳо пайдо шудагиам баъди куллан баромадани Мадина Басаева аз аудиторияи тоҷикӣ. Яъне гап мезанем дар бораи оне ки чӣ гуна Мадина Басаева дар миллионҳо тамошобинон машҳур шид ва чӣ гуна ӯ миллион кор мекунад. Яъне гап мезанем дар бораи чунин фактҳо ба мисли ки Мадина Басаева пеш аз машҳур шиданаш чӣ гуна танқисӣ мекашид, чӣ гуна ӯ зиндагӣ мекарданд, дар куҷо зиндагӣ мекарданд, дар чӣ гуна оила ба воя расидагиай ва чӣ гуна ӯ чунин машҳур шид ки миллионҳо подписчик дора ва чӣ гуна ӯ миллионҳо рубл кор мекунад дар як моҳ. Сила ту бояда инҷа боша. ва ба дӯстдорои варзиш гуфтанем ки шумо метавонед дар ин шуғли дӯстдоштаи худтон метавонед сум кор кунед. Ба ссилкаи дар комментария закрепи шуда бигзанед, регистратсия кунед, бинед ба наздикӣ ки бой дора, ки бозӣ дора ва дар бурди уно шумо метавонед ки сум кор кунед. Ва фаромӯш накунед дар полин регистратсия кардаантон дар депозити аввал метавонед ки ба промокоди канал бонус ба даст биёред. Ссилка барои регистратсия ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепи шудагиае. Мадина Басаева, ки айни замон машҳура ҳамчун Дина Саева, дар як оилаи камбизоати мусалмон ба воя расидагиае. Бо он нигоҳ накарда ки оилаи ӯ мусалмон буданд, ягон зиддият нишон наметан дар карьераи блогерии ӯ. Даромад аз садсани сето ба ӯ имконият медод ки худша обеспечит кунад. Рақсу сурудҳои тоҷикӣ, узбекӣ, русӣ ва кавказӣ ҳамон қадар ба бинанда махқул мешавад, ки сабаби машҳур шудани Мадина Басаева аввалан дар Инстаграм ва баъдан дар ТикТок мешавад. Охири соли 2019 Дина Саева яке аз блогерои машҳур дар байни тамошобинои интернетӣ мешавад. Ва бародаро, шумо фикри рафтаихтона нисбати Дина Саева дар комментария бинависед. Агар ки шумо зидди кору бор ва рафтори ҳамаи одам бошен, дар видео лайк монед. Агар ки шумо тарафдор бошен, дар комментария бинависед ки аз чӣ хотир шумо тарафдорен. Дар рекламаи дигар блогеро ва чунин гигантҳо ба монанди Coca-Cola, Samsung ва Dolce & Gabbana ба маълумоти Forbes дар муддати камтар аз як сол Дина Саева зиёда аз 10 миллион рубл кор кардагиае. Дина Саева, ки ба паспорт Мадина Басаева ҳастае, дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе 24 августи соли 1999 дар оилаи ронандаи таксӣ ва повар ба дунё омадагиае. Дар аввали солҳои 2000 баъди 10 сол тайёрӣ дидан, оилаи Басаеваҳо метавонанд ки шаҳрвандии Россияро бигиранд. Ҳамаи инстансҳоро гузаштанд, тамоми ҳуҷҷатҳоро тайёр карданд, албатта ки бемушкилӣ не, но всё-таки гирифтанд. Чӣ хеле ки ёд меорад Дина Саева. Оила ба Екатеринбург мекӯчанд ва волидайн фикр мекунанд ки барои кӯдакҳо аз Тоҷикистон дида Россия хубтару беҳтар аст. Чӣ хеле ки Дина Саева ба ёд меорад, ки дар хонаи аслии худшон ҳатто стол набуд ки во дарс тайёр кунанд ва дарсошона дар замин тайёр мекарданд. Рӯзҳои аввали кӯчиданашон ба Екатеринбург танқисӣ доштанд бо пулу мол ва ҷои истиқомат дар Россия. Соҳибхонае ки дар ӯ ҷо иҷора мешиштанд, оиларо дӯст надошта аз хона пеш мекунанд. Падари Мадина Басаева ӯ вақт ҳамчун посбон дар дискотека кор мекард. Аз душанбе то панҷшанбе вақте ки дар дискотека рақс набуд, ҳамсар ва кӯдакҳо дар ҳамун помешенияи дискотека шабшона рӯз мекарданд. Рӯзҳои истироҳатшона дар Икеа мегузаронданд ва шабшона дар хонаи рафиқошон рӯз мекарданд, ба чӣ хотире ки ӯ имконияти ба дигар ҷо рафтан надоштанд. Баъди як чанд сол зиндагӣ кардан дар чунин шароитҳо, чӣ хеле ки Мадина Басаева худаш мега, волидайнош тавонистанд ҳамон қадар миқдор пул ҷамъ кунанд ки бо ипотека квартира бихаранд. Баъди марги падараш пардохт кардани пули кредит дар сари Мадина Басаева меяд, ки ҳамчунин дар он вақт ӯ нигоҳубин мекард оилара. Мадина Басаева консерт мегузаронд, яъне ки иштирок мекард дар идҳои мактабӣ. Баромад кардани ӯро дар саҳна волидайн дастгирӣ мекарданд, не ки болоида мехостанд ки хонда соҳиби ягон профессияи ҷиддитар шавад, ба монанди юрист ё ин ки акушер-гинеколог. Ман интихоб надоштам. ӯ ҳамчун юрист дохил мешавад дар Уралский финансовый юридический колледж. Аз сабабе ки дарсҳо барои ӯ интереси набуд, хоҳиши ӯ ба актёрӣ
то чанде сахттар шидан мегиранд. Мисли дигар ҷавонон ӯ бисёри вақти худша дар социални сетҳо мегзаронад ки соли 2015 регистратсия мекунад якумин аккаунти худша дар Инстаграм. Дар сайти Инстаграмиш сурат паҳн мекард ва даҳанша ба такти ҳар гуна сурудҳои дигар сарояндаҳо меҷумонду ба ишораи дастош маънои сурудҳои ӯро мефаҳмонд. Ба на он қадар ҷиддӣ будани контенти ӯ нигоҳ накарда ӯ тамошобини худша меёбад ки дар муддати 1 сол 40 000 обуначӣ мегирад. кори блогерии ӯ аз шуғли дӯстдошта мубаддал мегардад ба як кори ҷиддие ки аз рекламаи ҳар гуна аксессуар ва косметика ба ӯ даромад меовард. аввалан даромади на он қадар зиёд, аз 3 то 6 000 рубл дар як моҳ, албатта ки даромад ба ӯ имконият намедод ки аз гардани волидайн озод шавад ва расходҳои худша пӯшонад. баъдан Дина ба кор мебарояд ба Макдоналдс, ки дар вақтҳои холигиш аз хондан ҳар рӯз 4 соатӣ дар уҷа кор мекард. баъзе вақтҳо ҳам хел ҳолатҳое мешид ки мара дар паси плита дида сурат мегирифтанд бо суханое ки хеле ҳам шодан аз дидани ма. баъдан суратҳоро паҳн карда менависонданд: ба хотири ту мо картошка мехарем. ба ёд меора Саева. кори ӯ дар Макдоналдс ҳар рӯза 400 рубл меовард. дар охир ҷамъоҷам ӯ ҳамон қадаре кор мекунад ки дасти волидайна нигоҳ накарда худаш расходҳои худша пӯшонад. ягона фишка барои машҳур шудани Мадина Басаева и рақс дар зери сурудҳои миллӣ буд. ма ба тренд мебаромадам бо рақс дар таҳти мусиқиҳои тоҷикӣ, русӣ ва доғистонӣ. роликҳои ма тез паҳн шиданд дар YouTube, дар ҳар гуна сообществоҳо ва ВКонтакте. бо чунин номҳо: Таҷичка красиво поёт, Таҷичка красиво танцует. машҳурии Мадина Басаева тез мехезад. мисол, яке аз видеоҳои ӯ тақрибан дар муддати як шабона рӯз соли 2017 10 000 просмотр мегирад ки и барои ӯ дар вақт хеле ҳам бисёр буд. ма капитани корабли хайпи худам набудам. дар як рӯз метавонистанд ки дар ман обуна шаванд 15-20 000 одам. барои ман як шок буд, мега Мадина Басаева. чӣ хеле ки набуд, кори ӯ ба аудитория хеле ҳам писанд меояд ва дар муддати як чанд моҳ тамошобинои ӯ ба 400 000 мерасанд. ма просто ҳамун роликҳоеро снимат мекардам ки ба ма писанд буданд ва мумкин ин кор барои тамошобино ҳам писанд омаданд. зуд ба ӯ алоқа мебарояд салони тӯи Санрема ва ӯро ба Дуғистон даъват мекунанд барои съёмкаи рекламаи либосҳои тӯёна, ки дар уҷа бисёр тамошобинои Мадина Басаева қарор доранд. ма фикр кардам, чаро ки не, ба ёд меора ӯ. як рӯз пеш аз парвоз кардан дар ин бора хабар метаҳад Мадина Басаева ба волидайнаш. албатта ки ӯҳо хеле ҳам нигарон буданд барои ин гуна сафари духтари 17 солашон, яки баъдан ӯ да бовар мекунанд зид намебароянд. дар натиҷа ин съёмкаҳо ба ӯ тақрибан 90 000 рубл даромад меоранд. ва бародарое ки дар Москва қарор доранд ва мехоҳанд ба ҷойҳое бираванд ки як чанд маротиба бештару хубтар кор кунанд, бародаро имконият ҳастад ки шумо бирен ба Южный Корея, Литва ва Полша. аз уҷо бародаро приглашение, яъне ки даъватнома барои ҷойи кор пешниҳод шудагиай дар номарои WhatsApp ки дар рӯи экран дестен алоқа кунед. барои чӣ гуна уҷа рафтан, чӣ гуна виза кардан ҳамаша ба шумо мефаҳмонанд, ёрдам метаҳанд. танҳо WhatsApp дора бародаро алоқа кунед ба боварӣ 500%. баъди 5 моҳ Мадина Басаева хондана дар коллеҷ мепартояд ва ба Москва мекӯчад. аллакай дар Москва социални сет барои Мадина Басаева ҳамчун шуғли дӯстдошта не, балки ӯ мехост ки социални сета ба источники асосии худаш мубаддал бигардонад. баъзе вақт ҳамин хеле фикрҳо дар сари ман мезад ки Инстаграм метавонад ки нобуд шавад ва ма бедиплом мемонам. баъди аввалин хайпаш суръати подписчикош дар Инстаграм сиз шидан мегиранд. дар ҳол Мадина Басаева ҷиддӣ мехапа барои пеш бурдани сайти ки 2 сол пеш сохтагӣ буд, ки дар уҷа бештар ҷавонон мешинанд, яъне ки TikTok. дар давоми 4 сол ин сайт машҳур мешавад дар мобайни 150 кишвари ҷаҳон, аз ҷумла Россия. ҳамин хел TikTok аз ҷиҳати машҳурӣ мегзарад ФЕЕЗБУКу Инстаграма. Мадина дарҳол дарк мекунад ки чӣ гуна видеоҳо махулаи тамошобинои шарқида ва оғоз мекунад сабт кардани ҳар гуна видеоҳои ҳазлу шӯхиомез, челленҷ, съёмкаҳои кино бо дигар блогерҳо ва ҳамин хел дар репертуари ӯ замъ мешавад рақсидан зери мусиқиҳои зарубежнӣ. ба гуфти Мадина Басаева, яке аз сабабҳо барои машҳур шудани ӯ шиносоӣ бо московскии блогерҳо маҳз бо Рахим Абрамов, ки ин одам бештар дар роликҳои Мадина Басаева пайдо мешавад ва тамошобино ҳисоб мекунанд ки отношенияи ӯ аз ҳамкоридам наздиктар аст. блогери ҳаққӣ ма худ ма ҳамон вақте ҳис кардам ки оғоз кардам якҷоя видео сабт кардана бо Рахим, мега ӯ. тобистони соли 2019 ӯ оғоз мекунад ҳамкориша бо маркази продюсерии Патсе ки дар доираи TikTok кор мекарданд ва контракти 5 сола имзо мекунанд барои ҳамкорӣ. яъне ки фоидаи ин марказ чӣ гуна барои блогерҳо. команда ин марказ блогерҳоро мегӯянд ки чӣ гуна хуб кунанд качествои контентшона ва фирмаҳои калона ҷалб мекунанд барои реклама харидан
аз худи блогеро. Дина Саева айни замон муаррифӣ мекунад тиктоки Россияро. Ба гуфти худи Мадина Басаева як рекламаи ӯ зиёда аз 260 000 рубл меистад. Пеш бурдани суруди сароянда, яъне ки сиёмкаи навори 15 сония зери суруди сароянда аз тарафи Мадина Басаева 10 000 рубл меистад. Яъне чӣ хеле ки шумо мебинем бародаро, зери ягон мусиқӣ ӯ худша меҷмуна рақс мекунад, и бесум нест. Ҳамин тариқ сарояндаҳо истифода бурда аз машҳурии блогеро худшона машҳур мекунанд. Мувофиқи маълумоти Михаил Карпушин, директори маркетинги платформаи Дидблогер, комиссияи агентства аз даромади блогеро аз 20% сар мешавад то 50%. Ба гуфти Мадина Басаева, рекламаҳо дар TikTok ба ӯ 1 800 000 рубл даромад овардагианд. Ва ба ғайр аз ин даромади умумиша ки дар инҷа дохил мешавад, даромад аз Инстаграм, сиёмкаи ҳар гуна брендо ва сиёмкаҳои дигар направлениҳо дар худи ҳамун сол чӣ хеле ки Мадина Басаева худаш мега зиёда аз 10 миллион рубл дар бар мегирад. Бештар ҳамун вақт рекламировать мекард дар TikTok Мадина Басаева газировкаи спрайта ва ҳамчунин рекламный ролик сабт мекунад бо стили киноҳои ужастӣ барои газировкаи нави фантаи сиёҳ ва ҳамчунин ӯ иштирок кардагад дар рекламный мини-сериали сайти знакомства Баду. Мадина Басаева на танҳо чизҳое ки ҳаррӯза одамо истифода мебаранд рекламировать мекунад, бо брендҳои калон ҳам ҳамкорӣ дорад. Мисол мегирем ӯ договор заключат мекунад бо Dolce & Gabbana ва иштирок мекунад дар намоиши февралии модаи ҳафтаи Милан ва дар уҷа либоса намоиш мета аз коллексияи нав ва истифода мекунад аз косметикаи ширкат. Иштирок кардани TikTok блогер дар ҳафтаи модаи Амрико як резонанси хеле ҳам калон мешавад дар байни хабарнигоро. Барои ин гуна ширкатҳои люкс ҳамкорӣ кардан бо чунин блогеро хеле ҳам фоидаовар барои чӣ хотире ки ӯ роҳ меёванд бо поколенияи ҷавон. То моҳи августи соли 2019 шумораи обуначиҳо дар аккаунти Мадина Басаева ба 4 миллион мерасанд ва ӯ официалан аз ҳама машҳуртарин блогере мешавад ки бо забони русӣ гап мезанад. Ба яке аз маълумотҳо, сабаби асосии популярности Мадина Басаева иштироки ӯ дар клипи Лавейси Егор Крида. Ӯ дар ин клип иштирок мекунад ва як чанд роликҳо сабт мекунад бо иштироки Егор Крид. Ахиди Мадина Басаева боша ин факта рад мекунад ки сабабҳои асосии ӯ барои машҳур шиданаш иштирок дар клипи Егор Крид шудагай. Ва баъдан худи Егор Кридам пайдо мешавад дар як чанд роликҳои Мадина Басаева ва ногуфта намонад ки худи Егор Кридам ҳамкорӣ дорад бо ҳамун маркази продюсерии Патсе ки Мадина Басаева бо ӯ кор мекунад ва ӯ через ҳамин маркази продюсерӣ бо Мадина Басаева шинос шудагай. Ба гуфти худи Мадина Басаева барои ҳамкорӣ бо Егор Крид аз ӯ ягон сум гирифтагӣ нестай ва ҳамихе гуфтагиай: Крид, рафтем сиёмка кунӣ ва мо рафтем. Айгиҷо метунед шумо. То моҳи марти соли 2020 шумораи обуначиҳо дар сайти Мадина Басаева ба 7 миллион 200 000 мерасад ва дар аввали соли 2021 боша шумораи обуначиҳо дар сайти ӯ тақрибан ба 20 миллион мерасад. Блогер боварӣ дорад ки роликҳои ӯро на танҳо хурдсоло, балки калонсоло ҳам тамошо мекунанд. Бардора шумо дар комментария бинависед ки шумо чанд солаен ва оё шумо тамошо мекунед роликҳои Мадина Басаеваро ё ин ки не. Ва вообще бинависед ки оё шумо ӯро мешиносед ё не. Як вақт ӯ пикник ташкил мекунад дар шаҳри Дербенти, Доғистон ба муносибати рӯзи зодрӯзаш ки дар уҷа 170 одам меояд. Ва албатта ишам ногуфта намонад ки гарчанде ки шумораи обуначиҳои бисёр ҳам боша, ҳамаи обуначиҳои ӯ кори ӯро дастгирӣ намекунанд ва само сабое ки хейтер дорад. Як вақт ӯ дар прямой эфир чӣ мегӯяд ки дар панҷара зиндагӣ кардан намехоҳад ва зидди никоҳи анъанавӣ сухан мекунад ки дар ӯ духтарҳои ҷавона маҷбуран ба шавҳар метаҳанд ва мега бояд ҳар як шахс имконияти интихоби озод дошта бошад. Ба гуфти худи Мадина Басаева сабаби чунин мавзӯъро кушодан номаи яке аз подписчикош мешавад ки ӯ мехоҳад худша бикша. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки мехоҳанд ӯро маҷбуран ба шавҳар битанд. Ҳамчунин хешовандои ман мехоҳанд ки духтарошона маҷбуран ба шавҳар битанд. Аз ҳамин хотир ин мавзӯъ дар ма дахл дорад. Мега блогер. Албатта ки ин гуна суханҳо дар бисёри тамошобинои ӯ маъқул намешавад ва чӣ хеле ки ӯ мега аз ҳама даҳшатнокаш ҳамин буд ки мада суратҳои ҷои истиқомат маро мекарданд, подъезд, квартира ва куча ва таҳдиди киштани мара мекарданд агар ки ман ин гуна суханҳоро гуфтана бас накунам. баъди ҳамин кор ҳама ҷо ма бо ахра намерам. Мега блогер. Бародари шумо дар комментария фикротона бинависед ки оё шумо розиен ки бояд духтар имконияти озод интихоб дошта бошад барои боки ба шавҳар баромадан ё ин ки шумо мехоҳед ки маҷбуран духтара ба шавҳар битанд. Фикрояхтона дар комментария бинависед. Баъди дар комментарияҳои ӯ чунин суханҳо менависанд: ту дини моро поймол кардӣ, мо намехоҳем ки чунин ҳусн дар дузах бисӯзад, ту шарм намедорӣ, ту миллати хита пазор мекунӣ. Мадина Басаева яке се видеое ки дар чунин мавзӯъҳо ӯ сабт кардагиай хеле ҳам бад қабул кардагианд тамошобино ва ӯ аз ин кор метарсад. ӯ қоил мешавад ки дар вақти нав оғоз кардани блогерӣ ҳар вақте ки мехост ҳамун вақт
видео сабт мекард. Ҳоло боша ӯ маҷбурае ки ҳар рӯз видео барора, то ки дар мусобиқа бо дигар блогеро бойната. Ба гуфти блогеру худаш сценария менависа, видеоро сабт мекна ва монтировать мекна. Дар командаи МАДИНА БАСАЕВА Дин менеҷер, рекламный директор, ёрдамчӣ ва шофёр охранник кор мекунанд. Мешава ҳолатое ки профессионални студиёро барои наворгирӣ ва визажистора блогер даъват мекунанд. Даромад ва баромади молиявӣ албатта ки аз объёми корӣ вобаста. Қисмати бештари даромада ма истифода мебарам дар сифати контент, барои он хотире ки медонам дар оянда и бо бештару бештар даромад меёрад. Агар ки ман бисёр дар хидм сарф кунам, мара намефаҳманд барои чӣ хотир ки ман аз чунин оила нестам. Пули ҳадаф не, а воситаи ба ҳадаф расидан ай. Мега Дина Саева аз ҷумла МАДИНА БАСАЕВА пеш мебара дигар сарояндаҳоро ба монанди Игор Крид ва дигар сарояндаҳои машҳура ва чӣ хеле ки ӯ худаш мега и ҳози аввал шай. Сабаби машҳур шиданша ӯ ҳамин хел мефаҳмона ки якуминаш и просто барорай, а дуюм сабабаш интихоби вақт ва ҷои мувофиқай, яъне ки дар ҷое ки ту контента пеш мебарӣ, яъне ки тикток. Агар одамо да ягон чи писанд боша, оира ба дигаро равон мекунанд. Ман просто ҳамин намуд роликоиро ба навор мегирифтам ки ба ман писанд буданд. Ман фикр мекунам ки ба ҳамин сабаб роликои ман дар дигаро писанд омаданд. Бародари шумо дар комментария бинависед ки оиди МАДИНА БАСАЕВА чӣ фикр мекунед? Оё шумо меҳисобед ки ӯ халқи тоҷика, миллати тоҷика ва дини ислома пас задагиай, ё ин ки наоборот фикр мекунед ки чӣ гуна ӯ рафтор мекуна интихоби худшай ва наоборот хубае ки ба тамоми ҷаҳон ҳамчун блогери духтари тоҷик машҳурай ки бо чунин корпоратсияҳои калон ба монанди Долчи Габбана ҳамкорӣ дорад, ба мисли манижае ки дар Евровидения иштирок кард. Оё шумо ҳамин гуна рафторора дастгирӣ мекунед ё ин ки зиден? Дар комментария бинависед агар дастгириам кунед ба чӣ хотир, агар зидам бошен ба чӣ хотир. Ва бардор агар ки шумо да интерес небошад, дар инҷа ҳастай бисёр фактҳо дар бораи ёдам ки ҳамаш дар як видео албатта ки ҷо намешава. Агар интерес бошад дар комментария бинависед и видеоро дастгирӣ кунед. Дигар фактҳоам ба мисли ки например чӣ гуна ба Африка рафт ба яке аз районҳои қашшоқтарин дароҷа колодес кушодан, халқа кӯмак кардан, ҳамаи ба чӣ хотир буд ва халқ чӣ гунаиро қабул кардан, баъди тамошобинёро менёшон нисбати ӯ чӣ гуна шид. В общем ҳамаи маълумотро мо метавонем ки видео кунем, танҳо албатта ки агар шумо бихоҳед. Ҳамаш дар дасти худтонай. Ҳамадай хайр бародаро, видеои пешинаи канала тамошо карданша фаромӯш накунед. Инами кружок ки дидестен и канали нави мае ки дар оҷа видеоҳои страшни мешава ки дар асоси воқеиянд. Ва ҳамадай хайр то видеоҳои оянда.